ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидаги нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед нархҳои хонаи фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 127 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. якхонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 36 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 127 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминай, 6 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. 2 дар хонаш бо ремонти замонавӣ таъмин аст. 4 дар хонаш без ремонт, коробка аст. хона дар наздикии мактаб, масҷид, магазин дар наздикиш аст. нархаш 170 000 сомонияи бародаро. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. якхонага квартира дар 12-ум ошона қарор дорад. 46 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. доми 12 ошонага. нархаш 140 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исвара. 10 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 14-ум микрорайон. 4 сотиқ заминай, 5 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 245 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст.
ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12 микрорайон. якхонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 278 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қулонтепа, 2 хонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 48 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 245 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино, 2 хонага квартира дар 14 ошона қарор дорад. 58 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 250 000 сомонияи бародаро. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, повороти аэропорт, 2 хонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 64 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиян срочно фурӯхта мешавад. нархаш 627 000 сомонияи бародаро. касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.